Салом алайкум дӯстон, салом алайкум бародарҷонон. Кадоме документатон нитоа мехоҳен граница гузарен баъни ҳамин номерои дабло экран буда занг занен акай маъруфҷон иншаалло мушкили шумо осон мегардонад. Занда ва саломат роҳи сафед барори кун. Салом алайкум бачаҳо. Ин мошини акай маъруф да граница рафтем. Ҳама 100% Mazda, Volkswagen, Comfort V8 гузаштем омадем. Даже штрафам буд, қарзам буд, ай молбулак, золотой корона бе ягон проблема гузаштем. Метуне ки обращаться к ней бе проблема бе. Алло меҳрубонӣ гардоншон. Салом алейкум бардорон алислом. Ина мо дина 28 ноябр биромадем. Ина 29 иншоалло бега сотои 5 бега мерасем. Ина бародарона мепурсем. Номеро якҷо гифтед? Номеро акак Коля Таҷик. Ай канали Коля Таҷик. Ай Ҳоҷи Комрон. Хай чӣ хел рафтен омадед? Ки прасрочини буд амиҷа? Ин амҷа ман пасрочини будам. Иншаалло ки 100% рафтем омадем бе ягон. Чанд сум додӣ? 7500 додум амирам дар дунёш буд мақсад ягон сумият зиёдӣ надодим. 7,5 кади прасрочини будӣ, полни бурдем, гузарондем, овардем. Ягон ҷо мушкилӣ шид? Не акас. Бе очрат гузарондем, чӣ хеле ваъда дода будем? Ё очрат истодем ягон ҷо? Набудан, мақсад на истоден очрада, ёрдами мон расид дар таможне. Ина бисёр мегӯянд ки ёрдам дода наметонен. Ина худ чанд штраф дошти? 5 та. Гузашти? Штраф буд, ҳама 100% гузашти. О, ина ин прас. Бо ки прасрочини амиҷа? Ара патент сухтагӣ. Патент сухтагӣ гузашти, 100%. Ха ина. Я не сатра маълум мо ашмо минадорем. Иншаалло. Ин ҳамин мошинои радоҷоно ки мақсад рафтани ина ҳамхини ҷипо дорем, ина ҳамхини мошина 7 каса 8 каса дорем. Ина ҳамин почти ҳама ҳамиҷа подписчикои Ҳоҷи Комрон ай. Правильно? Чӣ гуфтане ҳоҷида? Панотон ба худо маҳрамат 7500 кати полни мебарем мегузаронем мебинем. Метро Люблино 7 саари ҳар рӯз рейс дорем. Таможни раҳ рӯ ҳамаш дар дунӯш ҳамин 7500. Панотон ба худо занг занед. Салом алайкум дӯстон, салом алайкум бачаҳои оча. Ҳама каса иншаалло хубу хушҳол ҳастем. Читон гуфтанем шерои на комментариҳо да гуфтем нависен чанд бародар хайр рӯзӣ шуда ки автосалоное равем сиёмка кунем. Ай сабаби ки рост ҳамагон видео надорем, мерем автосалоно кадом маркаи мошине ки шумо да маҳқулай, например Mercedes, Toyota, Solaris, Kia Rio, чӣ маркае ки даже нивае ки маҳқулайтона, чӣ маркаи мошине ки шумо да маҳқулай дӯстои азиз, шумо да комментария нависен. Ҳамин 10 та комментария зиёд гирифт я мошин. Иншаалло мо ҳамун салон мерем, автосалонош нарх навоша, моторша, ҳама тамоми ҷоша дар бораи ҳамин мошин кӯшиш мекунем ки шумо да маълумоти дар бораи ҳамин мошин шумо да маълумоти хуб бирасонем, то шумо бибинен шояд маҳқул мешавона. Иншаалло мо чиста амирои мошина шумо да пешниҳод мекунем. Ба дар бораи ҳамин мошин бисёр мардума фреб мекунанд. бисёр мардум фреб хӯрд дар бораи ҳамин мошин. метавонем ба саволҳои худтона нависен, иншаалло бо савол ҷавоб мекунем. аввалаш худованд. бародарҷонон дар вақти мошин харидан ҳеҷ гоҳ саросима нашавен. ай сабабе ки беҳад бисёр мада бародарои занг задан меган ака моро фреб кардан, мои хевхе. мақсад айрӯи мошинхариш фреб хӯрдагӣ ай. ба ҳамин хотир ма шумо ҳамаша мефаҳмонам ки чӣ хел кунем ки бояд фреб нахӯрем. вақти мошина харидан мешен ҳатман виндовша занен, проверка кунен ки дар номи кияю, мошин дар куҷояю, дар учёти чияю, кияй. мақсад дуздӣ набоша, мошин лизинговӣ набоша, ягон компанияда на ягон ҷо залогда набоша, принадлежит кардагӣ набоша дар ягон ҷо. ҳоли вақте ки салоно рафтем бо иншаалло бисёртар дар бораи салоно, вақте ки иншаалло автосалон ки рафтем дар бораи мошино бо иншаалло маълумоти пурратар бисёртар бо даннеши гап мезанем тона ки чӣ хел гире мошина айгиҷо гире, чӣ хел мошини арзон ёфтан мумкина.
мақсад чӣ хел мошин шумода арзонтар ғалтаю безопасност дӯзӣ набоша, залог да набоша, ягон ҷо лизинговой набоша. ба ҳамин хотир комментарияда фикру ақидаҳои худтона нависед. дӯстон занда бошед.